Салом, марҳамат ба курси мо. Ман киям? И курс барои кияй ва дар охири курс шумо чиро ёд мегиред? Ҳамаша дар ҳамин видео ман кӯшиш мекунам ба шумо фаҳмонда расонам. Номи ман Амирӣ, ай шаҳри Кулоб, дар шаҳри Санкт-Петербург ман донишгоҳро хондагиам, барномасоз. Ҳозир бошад активна именно бачаҳои тоҷика барномасозиро тайёр мекунам. Ай сифр саркарда. Дар як соли охир зиёда 150 нафара айнол барномасоз карда дар роҳи хичон мондем. Ва аллакай ҳар кадоми ӯ албатта 100%, лекин қисми зиёдаш ба як доходи хичон расидагиянд, ба як кори хичон расидагиянд, дигарош стартапи хичона кардаесанд ва хулоси гап ман хирсал мешавам ки ҳамин қадар тоҷикои мо ай ҳисоби дарсои мо аллакай як роҳи хичона ёфтанд. Ва мақсади курси мо чиай? Мақсади курси мо шумода барномасозиро ай сифр ба забони фаҳмо расонданай. Ман медонам дар YouTube, дар интернет хулоси гап дарсҳо бениҳоят зиёданд, бале, лекин именно забони тоҷикӣ қатъи бениҳоят камай материал. Мо кӯшиш кардем кунем, лекин ай сабабе ки талабот камай дар YouTube, ягон намуд просмотр, ягон намуд фоида ҳам намешава. Ҳамин ҳисоб мо ба хулосӣ омадем ки чем дарсҳои бесифат дар YouTube мондан, мо ҳамаи қувваамонро ҷамъ карда, моҳҳои дароз нишаста барои шумора ҳамхели видеоҳои качественӣ, курсҳои качественӣ кунем бо поддержкаи шахсии худам, ки шумо на танҳо видео тамошо кунед, балки ай сифр сар карда ба як мақсади хитон барномасозида расем. Дар давоми ин курс шумо мехонед айнол чӣ будани барномасозиро, забони барномасозиро, тарзи коднависӣ, алгоритм, инструментҳои пешрафтатарини дунё дар соҳаи барномасозӣ, тарзи сохтани телеграм-бот, резюмеи барномасоз, фриланс, база данных ва в целом роҳҳои дурусти пулкор кардан ай барномасозиро ман ба шумо мефаҳмонам. Мо реалистем бачо, ман шумо да ваъда наметам ки баъди курс шумо миллионер мешен. Ин ваъдаро на пешаи харидан, на баъди харидан ман ягон кас наметам, барое ки курси мо аввалин дараҷа и курси дониш додан ай ба шумо. Шумо дониш мегирен ай мо, лекин чӣ хели именно донишшона истифода барен, вайш аллакай дар дарси шумо ҳай. Албатта ман роҳҳоша нишон метам, роҳҳое ки шумо ай донишро метонен пул кор кунен, лекин ин роҳҳо 100% ҳамада тоғри намегиранд. Медонед барои чӣ? Барое ки на ҳамаи одам танбалии худша победид карда метавонад, на ҳамаи одам нотарсай, на ҳамаи одам метавонад рафта ай рӯи ҳамин инструксияҳо кор кунад. Хулоси гап ҳама хел чизоро шумо чӣ хеле ки ман ай рӯи план гуфтам, барномасозиро айнол шумо дар охири курси мо ёд мегиред. Курсҳои мо якчанд шарт дорад, қонунҳои хондан дорад. Мо намехоҳем ки видеоҳои мо дароз ва скучно шавад. Барои ҳамин ба якчанд қисм разбиват кардем дарси худмона. Мо ҳар як мавзӯъро дарсҳои кӯтоҳ карда ба шумо мефаҳмонем ва баъди мавзӯъ шумо практика мекунед. Албатта блоке ки ҳозир шумо тамошо кардаесен, ин блоки пешаи сар кардани курс ҳисоб мешавад, чунки дар инҷа мо ягон илм олӣ намеомӯзем. Дар ин блок мо тайёр мешем барои омӯхтани курса, чунки барномасозӣ ин як дунёи калонай ва барои инструментҳои хича дар корае ки пешакӣ бояд шумо дар компютери худтон насб кардагӣ бошен. Дар инҷа дохил мешавад забони барномасозии Python худаш, Visual Studio Code, расширенияҳои дарунаш ва настройка кардани ҳамин ҷои коднависӣ. Ин майдони коднависии мо ҳай. Мо дар видеоҳои дигар кӯтоҳ карда ҳар яки ҳамира ба шумо мефаҳмонем ки дар ҳамин блок шумо полностью компютератона барои курси мо тайёр мекунед ва ай ҳама муҳимаш якумин сатри коди хитонам дар ҳамин блок менависем ва ай блоки дигар боша аллакай мо серьёзна чиқир барномасозиро хонданша сар мекунем. Марҳамат ба курси мо. Фаромӯш накунем практикаро иҷро кардан сари вақт. То дарси дигар, хайр.